Бардара азиз, ҳамун нафарое ки депортатсия шидагӣ рафтагин ва инчунин визаотонро маҳкам кардагӣ, видваренитон кардаган рафтагин ба Тоҷикистон, расходи зиёдӣ накунен. Ӯ сумое ки шумо қарз мегирен, ному фамилия алиш мекунен, мебиёен, ҳамун хонатонда, ҳамун зиндагитонда расход кунен, кору фаъолият кунен, ҳамун Тоҷикистонда кӯшиш кунен ки дар ҳамун Тоҷикистон кор биёвен, кор кунен. Бидан бародарое ки омадан дуюм бор, сеюм борши паспортошонро алиш мекунан, мебиёян 35-40 ҳазор сомон расход мекунан. омадан бо гардонданшон айни ҳол дар Истанбул қарор дорам. Салом алейкум, хуш омадем ба канали Ройгон Авиа. Пешаки ба шумо мерасонам ки бародарои азиз, подписатсияро фаромӯш накунен, классҳои худтонро дареғ надорен. Бениҳоят саволҳои зиёде ки дар комментария менависанд. Имрӯз боварӣ дорам ки зиёди подписчикои канали Ройгон Авиа ба саволҳои худшон ҷавоб мегиранд. Ака билета арзон намекунӣ ё ин ки чанд сум арзон мешавад? Ҷои сумгириш чанд ай? Ба ин бародарое ки бисёртар ҳамин саволро метан, ба шумо чӣ гуфтанем? Бародаро пешакӣ мерасонам ба шумо ки пеш ай оне ки шумо Ройгон Авиа занг мезанен, ки ҷоиде ки авиакасса ҳасте занг занен, нархоша бипурсен. Вақте ки шумо занг мезанен ба канали Ройгон Авиа, ман худам хусусан ҷавоб метим дар зангҳои телефонии шумо. Ман ҳамун нархҳоеро шумо да мегӯм ки ай ҳама арзон шай. Вақте ки шумо да маъқул намешава бародаро, вақти худтонро сарф накунем, барое ки бародарое ҳастанд ки бениҳоят зиёд ҷалб мекунанд ки ман дар зангҳошон ҷавоб наметиҳам. Ҳамун числоҳо, ҳамун шаҳрҳоеро ки шумо мепурсен, ман якум маротиба ҷавоб мегардонам, яъне маблағша мегӯмтон, и ай ҳама арзон шай. Ай ҳама арзон шай, ман пешкаши шумо мегардонам. Саволи дигар дар бораи ака гарантӣ дора билетотон? Зиёда ай 100 000 нафар моро тамошо мекунанд, ай мо харидорӣ мекунанд, сафар кардан, рафтан, омадан ва видеоҳошам ҳастай. Бародаро ба боварии комил гуфта метавонам ки шумо вақте занг мезанед, ман худам ҷавоб метавам ва як додараки дига ҳастай, кор мекунад ба ҳайси оператор дар рақамҳои 8681 мегафон. Вай ҷавоб метавад дар 84 85. Ман худам ҷавоб метавам. Новобаста сабабе ки шумо соати 1 шаб занг мезанен, 3 шаб занг мезанен, кӯшиш мекунам ки ба зангҳои шумо ҷавоб гардонам ва то ҳадди имкон хизмати шумо да бошам. Дар бораи мошини сабукрав каме маълумот медодед. Бародаро, мошини сабукрав график надора. Мошиное ки занг мезананд, яъне худшона ба қайд мегиранд ва ё фақат чикор мешавад? Числоҳои худшона пешакӣ гап мезананд, ҳамун числада вақте нафарое ки занг мезананд мехоҳанд ба мошини сабукрав сафар кунанд, ҳамун числоҳо да номнавис мекунем ва ҳамун числа омада шумо сафар мекунем ба Тоҷикистон. Маълумот дар бораи билетҳои самолёт. Билетҳои самолёт дар моҳи декабр бениҳоят қимат шидагианд бародаро. Ва хулас гуфтаниам ки билетҳое ки 12-13 ҳазор буд хуҷанд, айни ҳол ай 17 ҳазор боло шидагианд. 17 500, 18, 19. Клуб яъне арзонтар буд, 15 500, 16 ҳазор, айни ҳол 20 500, 19 500, ай 19 боло шидагин. Ва бохтар инчунин душанбе 24-25 ҳазор. Ба ҳамин хотир ба шумо чӣ гуфтанем? Тавсия доданем ки ҳамон автобусҳои камбағалӣ худмон намонем бародаро. Автовокзали Котельники рӯзҳои сешанбею ҷумъа сафар мекунад автобус. Реси Регар рафт, реси Душанбе рафт, айни ҳол 3 реси оянда, реси хуҷандай. Нарха мо кӯшиш кардем ки зиёд набардорем, 7500 рубл то хуҷанда. Кадмое ки хоҳишманданд метавонед ба рақамҳои болои экран занг занед, ҷои худтонро брон кунед ва омада автовокзали Котельники ба Тоҷикистон сафар кунед. Дар ҷа якчанд саволи дигар шидагай ай бародарои Санкт-Петербург. Салом алейкум ака, чӣ ба ай Санкт-Петербург ягон блогер автобус ё самолёт реклама намекунад? Ва алейкум ассалом бародарҷон, ба кулли мардуми Санкт-Петербург бениҳоят зиёд занг мезанед, миннатдорам ва бениҳоят бачаҳое ки ҳастанд ки беҳтарин муомила, яъне хушмуомилаанд. Раҳмат барои тарбияи хубтон. Ва чӣ гуфтанем бародарҷон, ба кадом хотир реклама намекунем? Блогеро ман дар ягон кас дигар кор надорам. Хусусан ман худам барои чӣ намекунам? Ба хотире ки ман ака дар айни ҳол дар Москва кору фаъолият мекунам ва камера дар дастам намегардам. Дар автовокзал кору фаъолият мекунам, автобусода то соати 11-12 шава бо омада дар инҷа кор мекунам. Ба ҳамин хотир ба ҳадди имкон кӯшиш мекунам ки дар як ҳафта 1-2 видео метавонам ки пешкаши шумо бигардонам.
Ассалому алейкум бародар, поезд кушода нашудааст? Ва алейкум ассалом бародарҷон, поезд кушода буд, ҳаст, ай Волгоград фақат мерава. Шиптаҳои поезда шумо метавонед фақат дастрас кунед ай вокзало. Хода Москва бошин, хода дигар шаҳрҳо фақат вокзалда фурӯхта мешавад. Бародар, агар штраф дошта бошӣ ба автобус равӣ, ягон проблема намешавад. Бародарҷон, агар штраф дошта бошӣ, штрафҳо яъне судебни нашида бошанд, шумо ба автобус ки рафтен ягон проблема намешавад. Ба хотири чӣ проблема намешавад? Ба хотире ки вақте дар ихне ки ва ё меброянд, ва ё сумкоркунӣ меброянд, бояд ҳар яке мо дарк кунем ки ва ё просто так намеброянд ки мо шуморо қапида баранд маҳкам кунанд. Ва ё меброянд дар хиники местан барои зиндагишона пеш бурдан. Кӯшиш кунед ки муомила кунед ва кортон ба адела нараса. Ай 2.5 то 3000 вақте ки шумо ба автобус сафар мекунед, расход дорем барои бе документҳо. Инҷа як бародар бениҳоят дарди дил карданд. Тарзи муомилаи авиакассаҳо бо мардум дар ҳолати бад қарор дорад. Пешакӣ чӣ гуфтанем? Бародарои азиз, хусусан ман агар ягон гапи баланд гап задагӣ бошум, бахшиш мепурсам дар ҳар як видеом ва ба ҳамон авиакассаҳои расонданиам ки бениҳоят зангҳои зиёд мешаванд, бениҳоят жало бисёр мекунад мардум ки муомилаи мову шумо хуб нест. Ба ҳамин хотир кӯшиш кунем ки хушмуомила бошен. Хо мехаранд, хо намехаранд, хо сари шуморо дард мегирад, шумо вақте ки кор даҳед, шумо бояд хушмуомила бошен. Ва ай тарафи мо ягон камбудӣ мешава, бахшиш мепурсам пешакӣ. Ба ҳадди имкон кӯшиш мекунем ки ба ҳама саволҳои ба пирагӣ, ба нопирагӣ метен ҷавоб гардонем. Подписатсияро фаромӯш накунед, классҳои худтонро дариқ надорен. Беҳтарин видеои ояндада пешкаши шумо мегардонам. Боварӣ дорам ки шумода маъқул мешавад. Салому алейкум бародарои азиз. Мо дар канали Ройгон авиа билет харидорӣ кардем. Якум бора харидорӣ кардем. Ҳама 100%, ҳама ништиягай, ягон ҷода ғам надодан. Иншоаллоҳ ки соҳ саломат гузаштем таможнида. Ҳама дар рекомендатсия мекунем ки бигирен беҳтарин инсона то таможина гузаштан дастивяз буд, ҳама 100%. Салому алейкум бародаро. Ина мо таможина гузаштем, зали аждания даем. Ами компания Ройгон авиа мо билет харидагӣ будем электронӣ. Худоро шукр 100% ҳамаш бо дили пур, бо боварӣ бихаре бачаҳо. Ин зали аждания мардум жда доранд. ба мо роҳи сафед, таваккал бар худо, барори кор ба шумо.